الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله سبحانه وتعالى این حلقه 86 از آموزش کلمة التوحید لا اله الا الله محمد رسول الله است که معنیش نیست معبودی بر حق بجز الله و محمد صلی الله علیه و سلم رسول الله هستند. به فضل و منت الله ما در حلقه گذشته به شما معنای انقیاد را در لغت و در اصطلاح بیان نمودیم و شما فهمیدید که معنای انقیاد این عمل کردن است و ضد انقیاد این ترک عمل است. اما در این حلقه ان الله ما به شما دلیل ها را برای واجب بودن انقیاد، یعنی برای اینکه انقیاد شرط صحت لا اله الا الله است، از قرآن ذکر میکنیم. پس کلام الله سبحانه و تعالی، قرآن عظیم الشأن، بینهایت در جایهای گوناگون با لفظهای گوناگون به من شما بیان میکند که انقیاد، پابرجا بودن بر عمل و عمل اسلامی را انجام دادن، این شرط صحت لا اله الا الله است و هر کسی که انقیاد نداشته باشد، لا اله الا اللهش درست نیست، مسلمانیش درست نیست. و تقریبا در اینجا ما به شما 27 آیت یا که کمی زیاد و کم به شما آیت ها را ذکر میکنیم و همه این آیت ها دلیل است و از همه این آیت ها استدلال میگیریم برای اینکه انقیاد این شرط صحت لا اله الا الله است. بارک الله فیکم. اولین آیت سوره زمر آیتی 54 است که الله سبحانه و تعالی میگوید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له. وأنيبوا إلى ربكم، به الله توبه نصوح بکنید، به الله بازگردید و توبه بکنید. أنيبوا إلى ربكم یعنی به سوی ربتان، الهتان، معبودتان بازگردید و توبه بکنید و أسلموا له و تسلیم به همین الله بشوید. بارک الله فیکم. و این چنین در سوره یونس آیت 72 که الله میگوید: و امرت ان اکون من المسلمین، که البته این نقل است، نقل از قصه پیامبرش که میگوید من امر شدم که از جانب الله، یعنی از جانب الله امر شدم، مأمور شدم که از جمله مسلمین باشم. و این چنین الله در سوره لقمان آیت 22 میفرماید: و من یسلم وجهه الی الله، هر کسی که خودش را به الله تسلیم میکند در حالتی که این انسان محسن است، پس این انسان چنگ زده است، فقد استمسک، به تحقیق چنگ زده است، بالعروة الوثقى، به عروة الوثقى، به لا اله الا الله. ما حالا به شما سه آیت را ذکر کردیم: سوره زمر آیت 54، سوره یونس آیت 72، سوره لقمان آیت 22. اهل تفسیر، علما از اهل سنت در جماعت میگویند کلمه اسلم یسلم مسلم همین در آیت ها آمده است. مثلا آیت اوله و اسلموا له، به الله اسلام بیاورید، تسلیمش بشوید. و پیامبر میگند که من از جانب الله امر شدم که از جمله مسلمان ها باشم. و در آیت لقمان، سوره لقمان آیت 22 آمده است که و من یسلم، هر کسی که تسلیم بشود. در هر سه آیت این کلمه وجود دارد. پس اسلم یسلم مسلم به معنای انقاد ینقاد منقاد است. Ҳамин маънои исломе, ки дар ин оятҳо омадааст, маънои инқиёдро медиҳад. Маънои оятҳо ҳамин аст, ки ҳар касе ки инқиёд бар дин дошта бошад, яъне ҳар касе ки амалҳои диниро, гуфтаҳои Аллоҳу расулашро ба ҷо биёварад, ба таҳқиқ чанг задааст ба калимату тавҳид, калимату тавҳидро чанг задааст, гирифтааст. Калимату тавҳид ҳамон калимаест, ки инро урватул вусқо гуфта мешавад. Калимату тавҳид ин урватул вусқо аст. Пас, баракаллоҳу фикум, ин ояти ахира ба монанди ояте, ки албатта сураи Луқмон, ояти 22 ба шумо тиловат кардем, далолат мекунад, ки ҳар касе ки таслим нашавад, ҳар касе ки ислом наоварад ва ҳар касе ки инқиёд накунад, амалро ба анҷом надиҳад, пас ин инсон ба калимату тавҳид чанг назадааст, мустамсик, гирандаи калимати тавҳид нест. Яъне ҳамон кас аз аҳли тавҳид аст ва ҳамон кас ба тавҳид чанг задааст, ки мусалмон шуда бошаду таслими ҳақиқӣ шуда бошад ва баъд аз ин амалро анҷом дода бошад, инқиёд карда бошад. Ҳар касе ки таслим нашуда бошад ва инқиёд, амалро анҷом надиҳад, пас ин ба калимаи тавҳид чанг назадааст. Ҳар касе ки ба калимаи тавҳид чанг назадааст, ин ки аст? Ин кофир аст. Ҳар касе ки ба калимаи тавҳид чанг намезанад, ин кофир аст, мусалмон нест, муъмин нест. Баракаллоҳу фикум. Пас, бародарам ва хоҳари муваҳҳидам, маънои оят ин аст, ки ману шумо бояд таслими Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала бошем ва инқиёдро анҷом бидиҳем, яъне амалро анҷом бидиҳем. Дар ҳамин ҳолат мо аз аҳли тавҳидем ва ҳар касе ки таслими Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ва расулаш нашавад ва инқиёдро анҷом надиҳад, аз аҳли калимату тавҳид нест. Пас ин инсон кофир аст, мусалмон нест, муъмин нест. Баракаллоҳу фикум. Ва инчунин Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала дар сураи Нисо, ояти 125 мефармояд: ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا. کیست بهتر؟ ومن أحسن دينا، و کیست بهترین دیندار یا که کسی که به دین چنگ زده است از آن کسی که اسلام آورده است به الله رب العزة والجلال، خودش را تسلیم الله کرده است و در حالتی که این خودش محسن است و پیروی ملت ابراهیم شده است، که ملت ابراهیم حنیف، یعنی یکتاپرست و موحد و اهل حق و اهل توحید. البته این استفهام انکاری است که از این دیده دیگر انسانی بهتری نیست. یعنی یک انسانی که تسلیم شده است به الله در حالتی که محسن است، یعنی عمل را انجام میدهد، پیرو به ملت ابراهیم حنیف یکتاپرست شده است، از این دیده آیا دیگر یگان انسان خوب و بهتری هست که دینش از این دین دیده دینش خوب باشد؟ نیست، این چنین انسانی نیست. و این چنین آیت دوم سوره آل عمران، آیت 83 که الله میگه: افغیر دین الله یبغون وله اسلم. آیا غیر دین الله را میخواهید، طلب دارید؟ وله اسلم، و به او، یعنی به الله تسلیم شده است همه چیزها. پس این دو آیت دلالت بر انقیاد میکند. علما میگن که این آیت از چهار وجه، از چهار جهت دلالت بر انقیاد میکند. وجه اول، از جهت اولش اگر ذکر کنیم، دین میگن Ин ҳамоне ки инсонҳо, бандаҳои Аллоҳ, ба ҳамон дин диндорӣ мекунанд, мултазими ҳамон дин мешаванд ва гуфтаҳояшро ба ҷо меоранд ва амал мекунанд ва дар ҳудуди ин дин меистанд ва ҳамин динро ошкор мекунанд. Баракаллоҳу фикум. Пас Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло дар ин сураи Нисо ояти 125 ва инчунин дар сураи Оли Имрон 183 гуфт ва хусусан дар сураи Оли Имрон ояти 83: афа ғайра дини ллаҳи ябғун, оё ғайри дини Аллоҳро мехоҳед, балки ба Аллоҳ таслим бишавед. Дар ин ҷо дин ба кадом маъно омадааст? Дин ҳамон дине ки инсонҳо пайраваш мешаванд, мултазимаш мешаванд ва амал мекунанд. Аз ин ҷиҳат чӣ мешавад? Ин оят далолат ба инқиёд мекунад. Истидлол ва маҳалли шоҳидаш ҳамин аст. Ва аз ҷиҳати дуввум ки Аллоҳ мегӯяд дина мимман аслама, Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло дар ин ҷо динро худаш тафсир мекунад ва мегӯяд ки дин ҳамон динест ки ислом бошад. Яъне динро дар ин ҷо Аллоҳ мегӯяд ки дине ки ман қабул мекунам дини ислом аст. Пас дини ислом, ислом чист? Ислом ин ихлос аст. Ихлос ба Аллоҳ аст ва ихлос ба тавҳид аст ва инқиёд кардан аст. Чаро ки мо мегӯем ислом чист вақте ки ба шумо савол метиҳад? Ҷавобаш ин аст ки ислом алистисламу лиллаҳи биттавҳид, таслим шудан ба Аллоҳ ба тавҳид ва инқиёду лаҳу биттоа ва амалро анҷом додан ба тоат, ба тоату ибодат амалро анҷом додан ва бароату мин ашширки ва аҳли ва безорӣ ҷустан аз ширку аҳл аст. Пас ин оятҳое ки дар ин ҷо дини ислом омадааст далолат мекунад ки инқиёд ин худаш ислом аст. Ислом, дини ислом беинқиёд номумкин аст, чаро ки маънои ислом ин инқиёд аст. Баракаллоҳу фикум. Ва инчунин дар ояти бубинед сураи Оли Имрон 83: афа ғайра дини ллаҳи ябғуна ва лаҳу аслам. Дар ин ҷо Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло рад мекунад касонеро ки инқиёд ба дини ислом намекунанд ё ки ғайри дини исломро мехоҳанд. Ва инчунин аз ҷиҳати севум ин оят далолат мекунад ки Аллоҳ мегӯяд ва ҳува муҳсин. Муҳсин дар ин ҷо эҳсон ба вуҷуд намеояд магарам дар ҳолати пайрав шудани Расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ҳамон вақт инсон муҳсин мешавад, ҳамон вақт амалаш эҳсон ҳаст ва ба дараҷаи муҳсинӣ мерасад ки инсон пайравии Расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам бикунад ва амалро анҷом бидиҳад ва побарҷо ба анҷоми амали Расулаллоҳ бошад. Ва чорумин ҷиҳат ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло мегӯяд ваттабаа миллата Иброҳима ҳанифа ва пайрав шуд ва мутобиат кард ба миллати Иброҳими ҳаниф. Пас миллати Иброҳим чӣ хела миллат буд ки Аллоҳ ману шуморо амр кардааст ки мо пайрав ба миллати Иброҳим шавем? Миллати Иброҳим чӣ хела миллат буд? Миллати Иброҳим анҷом додани амал буд, инқиёд буд, ихлос буд, алвала валбаро ва куфр биртоғут буд. Чор чиз одатан: инқиёд ва ихлос як, дуввумаш алвала валбаро ду ва севумаш алкуфру биттоғут се, ки албатта мешавад ки дар ин ҷо зикр бикунед ки аҳлу тавҳид ё ки инқиёд як, дуввумаш ихлос, севумаш алвала валбаро, чорумаш куфр биттоғут бигӯед. Ҳар касе яке аз ин чизҳоро инқиёд, ихлос, алвала валбаро, куфр биттоғут яке аз инҳоро тарк бикунад, аз ин шартҳое ки дар ин ҷо зикр шудааст, инқиёд ва ихлос як, алвала валбаро ду, алкуфру биттоғут се, аз ҳар се ҳамин чизҳое ки миллати Иброҳим аст, аз ҳар се ҳамин шарт якеашро тарк кунад, ки инро уламо мегӯянд ки се чизе ки аз шартҳои миллати Иброҳим аст, ба таҳқиқ динаш ботил шудааст ва ин инсон муҳсин намешавад ва калимаи ла илаҳа иллаллоҳ барои ин инсон ҳеҷ фоидае намебахшад. Ва ҳатто дар сураи инчунин Бақара ояти 131 омадааст ки إذ قال له ربه أسلم. Замоне ки Аллоҳ ба вай гуфт, ки таслим шав, гуфт: أسلمت لرب العالمين, ман таслим ба Робби аламин шудам. Ин оят ҳам далолат мекунад, ки яъне миллати Иброҳим миллати тавҳид буд ва ба ману шумо маъмурем, ки ба миллати Иброҳим пайрав бишавем. Чӣ хеле ки гуфтем, миллати Иброҳим се шарт дорад. Ҳамон вақт мо ба миллати Иброҳим пайрав мешавем, ки ин се шартро ба ҷо биёрем: аввалан, инқиёд ва ихлос, дуюмиш, الولاء والبراء, сеюмиш, الكفر بالطاغوت. Яке аз ин тарк шавад, инсон кофир мешавад, لا إله إلا الله ҳеҷ фоида надорад. Ва инчунин Аллоҳ سبحانه وتعالى дар сураи Ҳуҷр, ояти 92 ва 93 мефармад: فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. Аллоҳ худаш қасам мехӯрад, пас мегӯяд: қасам ба Роббат, эй Муҳаммад са салам, ҳатман ва ҳатман мо инсонҳоро, ҳамаи инсонҳоро мепурсем, ки амалҳояшонро чӣ гуна анҷом медиҳанд. Як ё ки Аллоҳ қасам мехӯрад ба худаш ва мегӯяд, ки ҳатман ҳамаи инсонҳоро, ҳамаашро, ягонташро напурсида, суол мекунем, мепурсемашон عما كانوا يعملون, аз ҳамаи он чие, ки амал мекарданду анҷом медоданд. Пас аз амалҳое, ки дар ин дунё мекунед, шумо дар назди Аллоҳ ҷавоб медиҳед, масъул ҳастед, ба ҷавобгарӣ кашида мешавед. Чӣ хеле ки Муҷоҳид, шогирди Ибни Аббос رحمه الله رضي الله عنهما, ва ғайр аз ин кас, аз Анас ибни Молик ривоят мекунанд ва аз Ибни Умар رضي الله عنهم أجمعين ривоят мекунанд, ки ин саҳобагон гуфтанд: ليسألن عن العمل بلا إله إلا الله. Яъне маънои ин оят فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون, сураи Ҳуҷр, ояти 92 ва 93, маънояш чист? Аз ин аз Анас ибни Молик, ходими Расулаллоҳ, ривоят шудааст ва аз Ибни Умар ривоят шудааст. Ривоят саҳеҳ аст, ки ин саҳобагон гуфтанд: маънои оят ин аст, ки Аллоҳ سبحانه وتعالى ҳатман ҳамаи инсонҳоро аз амал кардан ба لا إله إلا الله мепурсад, аз амал ба لا إله إلا الله мепурсад. Қасам ба Аллоҳ, эй мардум, шуморо Аллоҳ аз амал кардан ба لا إله إلا الله мепурсад. Мепурсад, ки ба لا إله إلا الله чӣ гуна амал кардед, ба لا إله إلا الله оё амал кардед ё накардед ва чӣ гуна амал кардед? Оё куфр бар тоғут ба вуҷуд омад? Рукни аввали لا إله إلا الله, исботи لا إله إلا الله, шинохти لا إله إلا الله, шартҳои لا إله إلا الله, ки ҳафтгона аст, оё ба вуҷуд омад ё наомад? Ҳатман пурсида хоҳед шуд, чаро ки Аллоҳ қасам хӯрд ба зоти худаш ва гуфт: қасам ба Роббат, эй Муҳаммад, ки ҳатман мо ҳамаи инсонҳоро, أجمعين, ҳамаашро, ягон нафарро тарк накарда, аз он чӣ ки амал мекунанд мепурсем. Ки саҳоба гуфтанд: яъне аз لا إله إلا الله, аз амал ба لا إله إلا الله мепурсем. Пас шумо худатонро суол бикунед, ки ба لا إله إلا الله чӣ гуна амал мекунед. Ва инчунин Олусӣ дар Рӯҳулмаонӣ ва ғайри Олусӣ, дигар аз аҳли илм, дар маънои ин оя мегӯянд, ки والمعنى على ما في البحر يسألون عن الوفاء بلا إله إلا الله والتصديق لقولها بالأعمال. سبحان الله. Уламо мегӯянд, дар ин ояи Ҳуҷр, дар ин сураи Ҳуҷр, ояти 92, ки омадааст, ки فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون, فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون, ин мегӯянд, суол мешаванд инсонҳо аз вафо ба لا إله إلا الله ва ба тасдиқи لا إله إلا الله, ба тасдиқ кардани қавли لا إله إلا الله ва суол мешаванд аз амал кардан ба لا إله إلا الله. Яъне дар рӯзи қиёмат Аллоҳ سبحانه وتعالى аз ҳамаи мардум суол мекунад, ки оё ба لا إله إلا الله вафо кардед? Оё لا إله إلا الله ро ҳаққашро ба ҷо овардед, талаботашро ба ҷо овардед, муқтазояташро ба ҷо овардед? Оё لا إله إلا الله ро тасдиқ кардед? Оё ба амал لا إله إلا الله ро тасдиқ кардед? بارك الله فيكم. Яъне вақте ки لا إله إلا الله ро ба қавл гуфтед, ба забон гуфтед, оё ба амал ҳамин гуфтаатонро тасдиқ кардед ё накардед? والتصديق لقولها بالأعمال. Ва мепурсад Аллоҳ аз тасдиқ кардани гуфтани لا إله إلا الله бо амалҳо. Яъне ҳамон вақт لا إله إلا الله и шумо дуруст асту саҳеҳ асту тасдиқ мешавад, ки Амалро анҷом бидиҳед, амалро анҷом бидиҳед. Вақте ки амал нест, ла илаҳа иллаллоҳ қабул нест. Субҳаналлоҳ, субҳаналлоҳ. Пас ояти дигар, ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала дар сураи Фатҳ, ояти 26-ум мегӯяд: ва алзамаҳум калимата тақва ва кану аҳаққа биҳа ва аҳлаҳа. Ва Аллоҳ ба онҳо мулзам кард ва илзом дошт калимати тақворо, калимату тақво, яъне ла илаҳа иллаллоҳро, ва онҳо мустаҳиқ бар ҳамин калима буданд ва аҳли ҳамин калима буданд. Аллоҳ субҳанаҳу ва таъало дар ин оят ба мо хабар медиҳад, субҳанаҳу ва таъала, ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ба муъминин миннат кардааст, ба муъминин фазлу карами худашро додааст, ки ин чи аст? Миннати ла илаҳа иллаллоҳ. Ин миннати Аллоҳ ба муъминон ин ла илаҳа иллаллоҳ аст ва инчунин инқиёду амал кардан ба ла илаҳа иллаллоҳ аст ва тарк кардани ширк аст ва мулозимат кардану пойбанд будан ба ла илаҳа иллаллоҳ аст. Ва муъминонро Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала аҳли ҳамин калимаи тақво, ла илаҳа иллаллоҳ, қарор додааст ва аҳақтарин инсонҳо, мустаҳиқтарин инсонҳо ба ҳамин калимати ҳақ, ба калимату тақво, ла илаҳа иллаллоҳ, киро қарор додааст? Муъмининро қарор додааст. Ва мушрикинро, ононе ки аз гуфтани қавли ла илаҳа иллаллоҳ даст мекашанд, имтиноъ мекунанд ва аз амал кардани ла илаҳа иллаллоҳ дурӣ меҷӯянд, аз ин калима чи ҳастанд? Дур ҳастанд. Аллоҳ онҳоро бенасиб кардааст. Баракаллоҳ фикум. Пас маънои сураи Фатҳ, ояти 26 ҳам далолат ба инқиёд мекунад, яъне амалро анҷом додан ин дар ҳақиқат шарти сиҳҳати ла илаҳа иллаллоҳ аст. Пас Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала муъмининро чӣ кардааст? Аҳли калимату тақво кардааст, яъне аҳли ла илаҳа иллаллоҳ кардааст. Чӣ хеле ки Аллоҳ мегӯяд: ва алзамаҳум. Аллоҳ онҳоро, киҳоро? Онҳо муъминонро, яъне Аллоҳ муъминонро мулзам ба калимату тақво кардааст, мулзами калимату тақво кардааст, яъне аҳли калимату тақво кардааст. Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала муъминонро аҳли калимату тақво кардааст, яъне аҳли ла илаҳа иллаллоҳ кардааст. Ва ҳамин муъминон аҳаққу биҳа, ба ҳамин калимаи ла илаҳа иллаллоҳ мустаҳиқтарин инсон ҳастанду ва бениҳоят ҳаққи зиёде доранд, ва аҳлаҳа, ва аҳли ҳамин калима ҳастанд. Ва ҳамин муъминон ширкро тарк кардаанд ва гуфтаҳои ла илаҳа иллаллоҳро, талаботашро ба ҷо оварданд ва инқиёд карданд. Баракаллоҳ фикум. Ва баъзе аз аҳли илм мегӯянд, ки ва илзамуҳум ияҳа билҳукми валамри биҳа валинқиёда лаҳа. Ва дар аввали оят ки омадааст: ва алзамаҳум калимата тақва, Аллоҳ калимаи тақворо ба муъминон мулзам кардааст, илзом кардааст, як чизи лозимию зарурӣ кардааст, мулзам кардааст, илзом кардааст. Маънои инро уламои аҳли суннат мегӯянд, ки илзоми Аллоҳ муъминонро ба калимаи тақво, ба калимаи ла илаҳа иллаллоҳ ин чӣ гуна аст? Яъне Аллоҳ ману шуморо амр кардааст ва ману шуморо мулзам кардааст ва илзом кардааст, ки мо ба ла илаҳа иллаллоҳ ҳукм бикунем ва амри ла илаҳа иллаллоҳро ба ҷо биёрем ва инқиёд ва амалро ба ла илаҳа иллаллоҳ анҷом бидиҳем. Баракаллоҳу фикум. Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала дар сураи Анъом, ояти 106 мегӯяд: اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو. اتبع, яъне пайрав шав, эй Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, пайрав шав, мутобиат кун ба он чизе, ки аз ҷониби Аллоҳ ба ту ваҳй шудааст, ки нест маъбуди барҳақ ба ҷуз ӯ, яъне Аллоҳ. Пас Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала дар ин оят, сураи Анъом, ояти 106, иттибоъ, пайрав шудан, иттибоъ шудан, инқиёд ва инқиёд, яъне амал карданро аз чизҳои зарурӣ, лозимии тавҳид қарор додааст ва иттибои инқиёдро аз шарти тавҳид қарор додааст. Аз ин фаҳмида мешавад, ки инқиёд, яъне амал кардан, ин Шарти сиҳҳати ла илаҳа иллаллоҳ аст. Ва Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала дар сураи Ҳаҷ, ояти 54 мегӯяд: وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم. فتخبت маънояш яъне қабул бикунад, яъне فتخبت له قلوبهم, қабул бикунанд Қуръонро ба қалбҳояшон ё ки қабул бикунанд комили динро, Қуръонро, Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васалламро ба дилҳояшон ва инчунин инқиёд бикунанд, амал бикунанд. تخبت маънояш қабул кардану амал кардан, инқиёд кардан. بارك الله فيكم، بارك الله فيكم. Инчунин Аллоҳ سبحانه وتعالى дар сураи Зумар, ояти 17 ва 18 мегӯяд: والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. سبحان الله. Аллоҳ мегӯяд: ва ононе ки иҷтиноб кардаанд, худашонро доштаанд, боз истодаанд, даст кашидаанд. Иҷтиноб маъруф аст. Ва ононе ки иҷтиноб кардаанд аз тоғут, яъне аз тоғутпарастӣ даст кашидаанд, тоғутро тарк кардаанд ва куфр бар тоғут карданд, أن يعبدوها, ин ки бипарастанд, وأنابوا إلى الله, ва ба сӯи Аллоҳ омадаанду тавба ба сӯи Аллоҳ карданд. Яъне ононе ки иҷтиноб кардаанд, ки тоғутро бипарастанд, парастидани тоғутро тарк кардаанд ва ба сӯи Аллоҳ омадаанд ва ба Аллоҳ سبحانه وتعالى тавба кардаанд, барои онҳо башорат аз ҷониби Аллоҳ аст. Пас мегӯяд: بشر عبادي, башорат бидеҳ, эй Муҳаммад, бандагони ман, ҳамонеро ки, ҳамон бандагонеро ки мешунаванд суханро, яъне мешунаванд Қуръонро, сухани ҳақро, баъд аз шуниданашон пайрав мешаванд ба беҳтаринаш. Албатта, ҳамаи Қуръону суннат беҳтарин аст. بارك الله فيكم. Ин оят далолат аст, ки ҳар касе ки мешунавад ва пайрав мешавад ба Қуръону суннат, барои онҳо башорат аст. Ҳар касе ки худро аз тоғутпарастӣ нигаҳ доштааст, аз тоғутпарастӣ даст кашидааст, ба тоғут куфр варзидааст ва тоғутро тарк кардааст, ки парастида нашавад, ва ба сӯи Аллоҳ омадааст, барои онҳо башорат аст ва онҳо хушбахтӣ аст. Ва ин оят далолат мекунад ба шарти қабул, инчунин қабуле ки шарти шашуми لا إله إلا الله буд. Ва инчунин оят далолат мекунад ба шарти сиҳҳати لا إله إلا الله, ҳафтумин шарт, الانقياد. Ҳам ба қабул ва ҳам ба инқиёд ин оят далолат мекард. بارك الله فيكم. Уламо мегӯянд: فإن الإنابة والاستماع من معاني الانقياد والقبول والاتباع. Маънои инобате ки дар ин оят омадааст ва истимоъе ки омадааст, ин худаш яке аз ё ки аз маъноҳои инқиёд ва қабул ва иттибоъ аст. بارك الله فيكم. Пас инчунин оятҳо бениҳоят зиёд аст ва дар ҳалқаҳои оянда ва дар мавзӯъҳои оянда низ ба шумо баён карда мешавад, оятҳои дигарро баён карда мешавад. Масалан, дар бораи инқиёд кардан ба Қуръон, инқиёд кардан ба Расулаллоҳ, пайравӣ кардан ба Расулаллоҳ, албатта, оятҳоро зикр мекунем ва дар масъалаи куфри эъроз, куфри таваллӣ, куфри имтиноъ عن الانقياد, дар ҳамаи ин мавдӯъҳо инчунин далелҳо зикр карда мешавад, ки ҳамааш бо комилкунандаи ин масъала аст. Пас, بارك الله فيكم, бо ҳамин ба шумо баён гашт, ки Қуръон ошкор, возеҳ, қатъӣ далолат мекунад, ки الانقياد шарти сиҳҳати لا إله إلا الله аст. Қуръон ошкору возеҳу равшан далолат мекунад, ки ҳар касе ки инқиёдро тарк кард, амал кардани исломро тарк кард, ин инсон кофир аст ва لا إله إلا الله и гуфтааш ҳеҷ фоида надорад. Пас ин сухани Аллоҳ رب العزة والجلال буд. Худ тааммул бикунед ва ҳеҷ гоҳ нагӯед, ки дили ман пок аст, тамом аст, амал намекунам. На, бояд ки инқиёд бикунед. Ва амалро анҷом бидиҳед. Бо ҳамин ин ҳалқаро ба поён мерасонем ва дар ҳалқаи оянда далелҳоро аз суннати Расули